ба қарибӣ чиптаҳои парвозҳо аз Русия ба Тоҷикистонро метавон онлайн харид. Чиптаҳои парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистонро ҳанӯз аз нуқтаҳои расмии фурӯши ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон дар шаҳрҳои гуногуни Русия харидан мумкин аст ва ба наздикӣ фурӯши онлайнӣ низ бар роҳ монда мешавад. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд чиптаҳои парвозҳои чартерӣ аз Русия ба Тоҷикистон ба фурӯш озод гузошта шудааст. ба иттилои манбаъ, чиптаҳоро аз нуқтаҳои расмии фурӯш, ки ширкатҳои ҳавопаймоии Тоҷикистон дар шаҳрҳои гуногуни Русия ташкил шуданд, харидан мумкин аст. ҳамзамон ин ниҳод аз зарурати оғози барвақтаи низоми фурӯши онлайнро таъкид карданд. бо сабаби набудани зарурат ба тартиб даровардани рӯйхатҳои гурӯҳҳои осебпазири шаҳрвандони Тоҷикистон барои шомил шудан ба парвозҳои содиротӣ, корҳои комиссияҳои махсуси назди сафорати Тоҷикистон дар Москва ва консулгариҳои генералии кишвар дар Русия боздошта мешавад, илова кардааст вазорати корҳои хориҷии кишвар. қарори ба фурӯши озод баровардани чиптаҳо аз ҷониби ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемияи COVID-19 қабул карда шудааст. инчунин бо мақсади пешгирии ҳолатҳои қаллобӣ аз шаҳрвандон хоҳиш карда мешавад, ки аз нуқтаҳои расмии фурӯши чипта харидорӣ намуда аз хизмати шахсони бегуна истифода набаранд. арзиши чипта барои парвозҳои яктарафа бозгашт ба ватан аз Русия ба Тоҷикистон 395 евро мебошад. ҳамзамон ҳаракати мунтазами ҳавоӣ байни Тоҷикистон ва Русия ҳанӯз барқарор нашудааст. ҳафтаи гузашта мақомоти ду кишвар дурнамои эҳёи парвозҳоро баррасӣ карданд. зимни як мулоқоти онлайнӣ директори агентии авиатсияи граждани Тоҷикистон Икром Субҳонзода ва роҳбари агентии федералии нақлиёти ҳавоӣ Александр Нерадко ташкили парвозҳои содиротӣ аз ҷониби ширкатҳои ҳавопаймои Русия ва Тоҷикистон ҳамзамон ҳамкорӣ дар соҳаҳои истифодаи қобилияти ҳавопаймоҳоро баррасӣ карданд.